Рӯзбахайр, инҷо студияи марказии Радиои Озодист ва шуморо бо ахбори Тоҷикистону ҷаҳон ошно мекунем. Имрӯз 15 сентябр аст ва дар барнома ин мавзӯъҳоро дорем. Социал-демократҳои Тоҷикистон исрор меварзанд, ки паёми Алим Шерзамонов дар нишасти зери сарпарастии ҳизби Наҳзати Исломӣ мавқеи шахсии ӯст, на ин ҳизб. дар посух ба озмоиши дуввуми режими Пхеньян, Кореяи Ҷанубӣ ҳам тамрини низомӣ бо мушаки баллистикиро раҳандозӣ кард. با اجازت پرزیدنت کشور امروز نظامیان ما از ساحل شرقی موشک بالستیکی یونما 2 را پرتاب کردند. ва ашки модаронеро ки фарзандони гумномашонро ҷустуҷӯ доранд, кӣ пок мекунад? раиси ҳизби социал-демократи Тоҷикистон Раҳматулло Зоиров фаъоли ин ҳизб Алим Шерзамоновро барои ширкат дар як ҷаласаи созмондодаи ҳизби Наҳзати Исломӣ дар Варшава маҳкум кард. Ин баёнияи Раҳматулло Зоиров дар саҳифаи расмияш дар Фейсбук нашр шуд. ҳамкорони мо дар ин робита бо Шокирҷон Ҳакимов, муовини раиси социал-демократи Тоҷикистон суҳбат доштанд. суоли асосӣ аз Шокирҷон Ҳакимов ин буд, ки оё ин баёния ба маъное ҳаст, ки ҳизби социал-демократ аз ҳизби мамнӯи Наҳзати Исломии Тоҷикистон, ки ба терроризм муттаҳам шудааст, фосила мегирад? ҳамкорӣ аслан вуҷуд надорад ва вуҷуд доштанаш низ аз имконият берун аст, ҳам ба таври расмӣ ва ҳам ба таври ғайрирасмӣ, бо дар назар дошти воқеияти фарҳанги сиёсӣ дар дохили Тоҷикистон ва дуввум он тартибе ки қонунгузор низ муқаррар кардааст. ҳадафи Зоиров як чиз аст. ҳамчун раҳбари ҳизб ва мо ҳамчун муовинони ӯ манфиатдор дар он ҳастем, ки ҳизб ҳамчун субъекти муносибатҳои сиёсӣ ва ифодагари доираҳои муайяни иҷтимоии қишри ҷомеаи Тоҷикистон арзи вуҷуд дошта бошад ва паёмадҳои манфӣ аз кирдору рафтору Шерзамонов Алим дар хориҷи кишвар ба фаъолияти ҳизби мо таъсири манфӣ нарасонад ва фаъолияти онро халалдор накунад. манзури Зоиров ин аст, ки намебоист ки Алим Шерзамонов дар нишастҳое ки ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон дар ҳошияи нишасти созмони амнияти ҳамкории Аврупо дар Варшава ташкил додааст, ширкат мекард. воқеан ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон дар дохили кишвар фаъолияташ мамнӯъ эълон шудааст ва сабабҳош маълум аст ва ман намехостам ки инҷо муфассал ҳукми додгоҳи олии Тоҷикистонро такрор кунам. аммо чун ҳамин гуна майдону шароитро намояндагии созмони амниту ҳамкории Аврупо фароҳам овард ва мавзӯи суҳбатҳо низ муайян буданд, Шерзамонов Алим на ҳамчун шахси ваколатдори ҳизб, балки шаҳрванде ки қобилияти таҳлилӣ дорад, мағз дорад ва метавонад дар бораи равандҳои сиёсӣ дар Тоҷикистон ва хориҷи он ибрози ақида кунад, андешаҳошро гуфт. ин суҳбат дар шакли комил ба зудӣ дар вебсайти мо www.ozodi.org гузошта мешавад. рӯзи 15 сентябр дар пайи дуввумин парвози мушаки баллистикии Кореяи Шимолӣ дар ҳарими ҳавоии Япония ёхуд. Ҷопон Амрико аз Чину Русия даъват кард, ки дар муқобили режими Пхеньян чораҳои мустақим биандешанд. котиби давлати Амрико Рекс Тиллерсон изҳор намуд, ки Чин бузургтарин таъминкунандаи маводи суғд ва Русия бузургтарин таъминкунандаи шуғл барои Кореяи Шимолӣ мебошад ва бояд адами таҳаммул бо ин иқдомро ошкор намоянд. дар ҳоле ки шоми имрӯз Шӯрои амнияти Созмони Милали Муттаҳид ба арзёбии иқдомҳои ахири Кореяи Шимолӣ омодагӣ мегирад, Кореяи Ҷанубӣ ҳам тамрини низомӣ бо партоби мушаки баллистикиро барпо намуд. با اجازت پرزیدنت کشور امروز نظامیان ما از ساحل شرقی موشک بالستیکی یونما 2 را پرتاب کردند. این پایگاه با نظرداشت فرودگاه سونانی کره شمالی که مکان اغوای رژیم پخینیان می باشد انتخاب شده است. رو می‌آوریم به موضوعهای دیگر. در شهر دوشنبه ولیدان دو خواهر گمشده‌را می‌جویند. به گفته پیوندان مدینه و انیسه اشوروها 3 روز پیش ناپدید شدند و تاکنون جستجوی آنها نتیجه نداده است. سفر اشورов پدر دختران گمشده به رادیو آزادی گفتند که انیسه 16 ساله و مدینه 13 ساله با نیت مکتب روی از خانه برآمده تا حالا بیدارند. این نخستین حالت غیب زدن دختران در شهر دوشنبه نیست. سالهای اخیر خبر گم شدن افراد سین و سال گوناگون در تاجیکستان
نشر شده برخی از آنها با گذشت چند روز پیدا گردیدند. اما حالت‌های هم بوده است که تنها جسد این افراد یافت شده یا اصلاً خبری در کجا و در چی وضع بودنشان نامعلوم مانده است. ناپدید شدن این یا آن نفر پیش از همه در قلب پیوندانش داغی را باقی می‌گذارد و برای سالهای طولانی آنها را چشم به راه می‌سازد. اشک مادران علمدار را کی پاک می‌کند و درد دل آنها را کی می‌شنود؟ در گزارش همکارمان امردین علیموف می‌بینیم. با گذشت زیاده از 20 سال هنوز هم داغ فرزند از دل فضیله یوسفова تازه نشده است. هنوز هم برای پسرش می‌سوزد. این زن زمان جنگ شهروندی فرزند 20 ساله اش را گم کرد. به نقل او پسرش را از خانه بردند و دیگر برنگشت. و دادم هیچ که نرسید. ای جوگه که خوب بچه ما بردم. بچه ما 1 سال و 6 ماه خدمت عسکری کرد. در همون جنگ اخیران در طویل دره زدن شما. مادری در فراق فرزند 1.5 سال بعد قبر فرزندش را از ناحیه سنگوار طویل دره سابق پیدا کرد. هرچند 6 فرزند دارد ولی از درد فراق پسر جوان بیمار و افسرده شد. حالا او و 10 مادر دیگر که فرزندانشان بنشان شدند با مساعدت کمیته بین المللی صلیب سرخ جمع می‌آیند و به هم درد دل می‌کنند. لایحه کمک روانی به نزدیکان بنشان شدگان را جمعیت هلال احمر تاجیکستان و سازمان گلرخسار در ولایت سوخت عملی می‌کنند. درباره فرزنداشون، درباره شوهرشون، درباره قینیاشون گم شدگی در جنگ، اینمی بچه‌هاشون گم شدگی در جنگ. همین میشینیم، همین هر کس علم خودش میگه و میخسته میامدیم. شماره مادران علمدار امسال در تاجیکستان زیادتر شده است. فقط در 5 ماه 196 خانواده دیگر را ثبت کردند که یکی از عزیزانشان را گم کردند. بعضی ها می شود که مناقشه های اویلوی می شود، اونها قهر کرده می برایم برای همین سراغ خود رو نمیدین. بعضی های می شود که در محبس خانه ها می غلطند، بعضی های می شود که آنها زنده هستند، در قید حیات هستند لیکن نمی خواهند که از چه سبب ها باشند که نمی خواهند که ادرس آنها رو مثلا با والدینشان مثلا وی کنند. داستان های این زنان که یکی از عزیزانشان را گم کردند گوناگون است. به این جامعه آیند تا اندک باشد تسکین یابند. یکی را غم فرزند و دیگری را شوهر گم شده به اینجا آورده است. احیانا ناپدید شدگان را میابند و کمک میکنند که حداقل خبر از او را به نزدیکانش برسانند. فضیله یوسفova منتظر محفل نوبتی است. محفلی که به نام و نشان شدگان و غم و اندوه آنها سبب تشکیل آن شده است. نیکی شوهر من نابود شد بچم. دخم بچه. برنامه را ادامه میدیم. چند مدرسه در قرقیزستان برای تربیت گیرندگان خود نه تنها اساس اسلام بلکه خوراکپذیرانی زیاد میدهند. امسال الکی صدها دختران مدرسه ها را با دیپلم آشپزی ختم خواهند کرد. برای اندازی چنین کورس‌های آموزشی مقامات امیدوار است که میتوانند نه تنها سطح بیکاری بلکه روند افراطی شوی را در جامعه کاهش بدهند. مفتونه برهان‌الدین در مدرسه امام اعظم ولایت جلال آباد قرقیزستان تحصیل می‌کند. مفتونه پیشتر نیز می توانست لغمان اویغوری آماده کند ولی در این مدرسه به او تهیه غذاهای قرقیزی و اروپایی را نیز یاد دادند. مفتونه امیدوار است که با گرفتن دیپلم جای کار پیدا می کند، البته اگر والدانش رازیگی دهند. ما تهیه غذاهای قرقیزی، اروپایی، چینی و بعضی خوراک‌های قزاقی را یاد گرفتیم. از این خیلی خرسندیم. همراه مفتونه 40 دختر دیگر در این مدرسه آشپزی را می‌آموزند. این دوری آموزشی تجربوی است. تا این دم در مؤسسه های دینی تنها از اساسهای اسلام درس می گفتند. قبلا خوانندگان مدرسه ها تنها معلومات دینی می گرفتند ولی با آن نمی توانستند جای کار پیدا کنند. حالا آنها امکانیت خوبی از خود نمودن کسب را دارند. هدف ما این است که چون این کورس ها را دائمی نماییم تا مدرسه ها در آینده توانند که مستقلانه این لایحه را ادامه بدهند. برای آنکه دختران صاحب دیپلم آشپزی شوند باید از تهیه خوراک یکم و دوم و خورش و شیرینی امتحان سپارند. به هنر پزندگی آنها کمیسیون مخصوص بها می‌دهد.
мо ба таълими духтарон аз 1 август шурӯъ кардем. Ин барнома 138 соати дарсиро дар бар мегирад. дар маҷмӯъ онҳо таҳияи 100 намуди ғизоро аз худ мекунанд. мадрасаи духтарона дар қирғизистон шӯҳрати зиёд дорад. бисёре аз волидон мехоҳанд ки духтаронашон дар чунин муассисаҳо таълим бигиранд, зеро дар ин ҷо танҳо занон кор мекунанд. хатмкунандаҳои ин муассисаҳо дар ҳол талабгор меёбанд. аз сартосари кишвар ба ин ҷо барои интихоби келин меоянд. дар ин авохир дар қирғизистон ба касб омӯзӣ дар мадрасаҳои динии бачагона низ таваҷҷӯҳ бештар шудааст. мақомот аз ин ташаббус пуштибонӣ мекунанд. агар муҳассилон танҳо маълумоти динӣ бигиранд, паёмадаш хуб нест. онҳо метавонанд ки ба ҳаракатҳои гуногун ҳамроҳ шуда ба хориҷи кишвар барои иштирок дар ҷангҳо раванд. барои ҳамин мо мехоҳем ки онҳо касб омӯзанд. таваҷҷӯҳи бештарро мо ба духтарон равона мекунем, чунки баъд аз таҳсил онҳо дар хона менишинанд. ҳоло онҳо имкон доранд ки дар қаҳвахона ва ёки ошхонаҳо кор кунанд. аз сӯи дигар комиссияи махсус пайваста бо муассисаҳои ғайриқонунии динӣ мубориза мебарад. шароити бади беҳдоштиву набуди амният ва барномаи таълимии тасдиқношуда танҳо як бахши камбудии чунин муассисаҳост. дар бархе аз онҳо роҳат метавонанд ақидаҳои ифротиро таблиғ намоянд. мансабдорон гоҳ-гоҳе дар чунин муассисаҳо амалиёт мегузаронанд, вале мақомот то ҳанӯз ба бастани мадрасаҳои ғайриқонунӣ муваффақ нашуданд. бармегардем ба тоҷикистон. бо вуҷуди ҳодисаҳои батакрори таркиши мошинҳои сӯзишворӣ дар тоҷикистон, боз ҳам баъзе ронандагон бо мошини пур аз мусофирон ба нуқтаҳои сӯзишворӣ мераванд ва нақлиёти худро бо маводи сӯхт пур мекунанд. чаро ронандагон дидаву дониста ҳаёти дигаронро зери хатар мегузоранд? Сарвинози Рӯҳулло таҳқиқ кард. дастуруй ва пои Гулистон Каримова 2 сол пеш дар натиҷаи таркиши мошини сабукраве ки гази моеъ мегирифт сӯхт. на танҳо Гулистон, балки писараш ва 3 мусофири дигар низ сахт осеб диданд. ҳодиса дар ноҳияи Рӯшони Бадахшон ба вуқӯъ пайваст. камтар аз 18-20% дастуруй масалан хуб бадани ман сӯхта буд. хуб ронанда худаш барои фаромадан аз нақлиёт осонтар буд, вале 5 нафар мо мусофиро дохили нақлиёт ки будем гумон кард ки шояд таркиши сахттар мешавад, ки касе аз эҳтимол дур нест ки дар ин ҷо зинда намонад. аз ҳамин хотир дари мо нокушода монд. мо 5 нафар дар дохил будем, вале ронанда худаш берун аз мошин. Гулистон тақрибан 2 моҳ дар шифохонаи бемориҳои сӯхта муолиҷа гирифт, вале ронандаи мошин на ба аёдаташ омад ва на ба ӯ кӯмаке кард. Гулистон барои табобаташ ҳудуди 30,000 сомонӣ харҷ кард. вале вақте ки баъдан ман ба худ омадам, баъди тақрибан шояд 5-6 моҳ баъдан ба суд муроҷиат кардам, дар ҳамин вақт фаҳмидам ки ҳамин ҳодиса ҳатто дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Рӯшон ҳатто ба қайд гирифта нашудааст. ман гумонам ки ин ҷо то андозаи бесалоҳияти мақомоти дахлдор аст ки ҳамин гуна ҳолатҳо зиёд рух медиҳанд. баъдан хуб ман агар моҳи феврал биёяд расо 2 сол мешавад ки бо ҳамин даъво ба суди ноҳияи Фирдавсӣ муроҷиат кардам, вале ҳанӯзам хуб оддитарин коре ки имрӯз аз ҷониби мақомоти судӣ бояд анҷом бепазирад карда нашудааст. яъне ман ҳалномаи судро ҳатто ба даст нагирифтам. ҳоло додгоҳи ноҳияи Фирдавсӣ даъвои Гулистон Каримоваро баррасӣ мекунад. ронандаи мошин дар Душанбе нест, чун бо хонаводааш ба Русия рафтааст. дар тоҷикистон бештар аз нисфи мошинҳо бо гази табиӣ ҳаракат мекунанд ва солона даҳҳо мошин оташ мегирад. сарфи назар аз ҳушдорҳо дар нуқтаҳои сӯхтгирӣ, баъзе ронандаҳо бо мусофирон вориди нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ мешаванд. мо ба бисёре аз ронандагон хоҳиш менамоем ки мусофирон худро ҳангоми пур кардани газ ва ё бензин фароранд. онҳо ба мо мегӯянд ки мо вақт надорем ва ё саросема мебошем барои ҳамин намефароранд мошин. ба навиштаҷотҳои мо нигоҳ намекунанд, писанд намекунанд гапҳои моро. ронандаҳо низ мегӯянд дар бисёр маврид худи мусофирон бо вуҷуди таъкид намехоҳанд аз мошин берун шаванд. агар хоҳед ки аз набзи тоҷикистону ҷаҳон огоҳ бошед, хабаргузоришҳои моро дар сомонаи www.ozodi.org пайгирӣ кунед. саҳифаҳои виҷаи радиои озодӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва канали озодӣ видео дар YouTube шуморо дар ҷараёни таҳвилот нигоҳ медорад. ва агар шумо низ хабару наворӣ доред, ба мо бифиристед. истироҳати хуб, ба худо нигаҳдори ҳар яки шумо бошад.